ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout G дар барномаи Чӣ гап қарор доред ва мо имрӯз оиди якчанд хабарҳои нав оиди пулҳои коркардаи ҷанговарон дар турнири UFC 273 гап мезанем. Ваъда медиҳам ки видеои имрӯза ба шумо писанд меояд. Аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузур шида лайка зеркунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. ҷанговари пешинаи ташкилоти UFC Генри Сехудо оиди бозгашти худ ба UFC хабар дод. Ман медонам, ман Александр Волкановскиро шикаст дода метавонам. Ман мехоҳам аввалин чемпиони секарата дар таърихи UFC шавам ва ҳамин тавр Волкановскиро хомӯш кунонам. ин барои мухлисон як ҷанги хубу хотирмон мегардад. Дар ҳама ҳолат гуфтаниам ки шоҳ баргашт. албатта ин хушхабар аст барои мухлисони Генри Сехудо. акнун ӯро мебояд аз марҳилаи тестии USADA гузарад ва аллакай баъд аз 6 моҳ ӯ набарди худро баргузор карда метавонад. ҳамчунин ӯ илова кард ки ман бо Али Абдулазиз оиди баргаштам ба қатори ҷангвароне ки аз марҳилаи тестии USADA мегузаранд ҳамсӯҳбат шуда истодам. Волкановский дар вазни нимёна баъди бо Холлоуэй набар кардан рақиб надорад. оиди Стерлинг ва Дилашоу гуфтаниам ки ҳардуяшонро ман дар муҳориба барои камарбанд мезанам, ки ман ҳеҷ гоҳ мавқеи чемпионии худамро гум накардам. вақти бозгашти шоҳ баргашт, гуфт Сехудо. хуб дӯстон, ба фикри шумо баъди бозгашт рақиби навбатии Генри Сехудо кӣ бояд шавад? TJ Дилашоу, Алҷамейн Стерлинг, Макс Холлоуэй ё ин ки Александр Волкановский? дар зери видео ҳатман ҷавоби худро нависед. мо бошад мегузарем ба хабари дигар. дирӯз ҷангавари чечени табор Ҳамзат Чимаев дар саҳифаи расмии твиттери худ чунин нависонд: навбати кист? Камаро Усман, Колби Ковингтон, Леон Эдвардс. айни ҳол ҳеҷ гуна аз ин ҷангаварони қайд кардаи Ҳамзат ба ӯ ҷавоб надоданд, аммо худи Ҳамзат як рӯз пеш аз ин дар мусоҳиба бо BTA Sport оиди Ковингтон гуфта буд ки Колби дар дараҷаи ман нест, аммо дирӯз бошад ӯро дар твиттераш қайд карда ба ҷанг даъват дорад. айни ҳол дӯстон, дар ҷадвали нави тағйирёфта Ҳамзат Чимаев ба мавқеи сеюми вазни нимёна баромад. аз ӯ боло дар ҷадвал Леон Эдвардс дар ҷои дуюм ва Колби Ковингтон дар ҷои якум меистанд. ба фикри шумо муҳорибаи навбатии ӯ бо кадоме аз ин ҷангаварон баргузор мешавад? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед. мо бошад мегузарем ба қисми дигари видео. пулҳои коркардаи ҷангаварон дар турнири UFC 273. барои баромади зебои бегоҳ Александр Волкановский ва Алексей Олейник $50,000 бонус гирифтанд. барои набарди беҳтарини бегоҳ Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс $50,000 бонус гирифтанд. дар ин турнир Пётр Ян $410,000 кор кард. Гилберт Бёрнс $250,000, Алҷамейн Стерлинг $520,000, Зомби Каряги $380,000, Ҳамзат Чимаев бошад $205,000. аз ҳама зиёд дар ин турнир Александр Волкановский $1,100,000 ба даст овард. ин буд рӯйхати пулҳои коркардаи ҷангаварони карди асосии турнири UFC 273. дӯстон, рӯзҳои наздик дар саҳифаи мо машқу тамрини Нурулло Алиев дар моҳи Рамазон пешкаш мегардад. аз ҳамин хотир зангулачаро гирён монед, то ки аз баромади видеоролик бохабар бошед ва баҳри пешравии мо бошад мисли ҳар вақта лайка шатақати задана фаромӯш накунед. пешравии мо аз дастгирии шумо вобаста аст. раҳмат ки бо мо ҳастед. то барномаи навбатии Чӣ гап, хайр.